санаи 9 феврал рӯзи таваллуди асосгузори адабиёти мумтози ӯзбек арбоби давлатӣ мутафаккири бузург Мир Алишер Навоӣ мебошад. бахшида ба ин сана дар вилояти Самарқанд якчандто тадбирҳо дар назар дошта шудааст. айни ҳол мо дар боғи истироҳатии ба номи Алишер Навоӣ дар назди пайкари Алишер Навоӣ ҳузур дорем. дар ин ҷо аҳли илму адаб, вакилони ҷамоатӣ, устодону донишҷӯён ташриф оварданд бо мақсади эҳтиром ба Алишер Навоӣ ва дар назди пайкари он гул гузоштанд. маънии рангину ширинам ба туркӣ беҳад аст. форсӣ ҳам лаълу дурҳои симин гарбингарӣ. гӯиё дар растабозори сухан бикшодаам, як тараф дӯкони қаннодиву як сӯ заргарӣ. оре муаллифи ин гуфтаҳо Алишер Навоӣ тавре ки худаш таъкид кардааст, дар гуфтани шеъру ғазал дар ҳар ду забон ҳам тоҷикию ҳам ӯзбекӣ маҳорати баланд дошт. ин буд ки ӯро зуллисонайн, яъне донандаи ду забон меномиданд. зери роҳбаладии устодаш Абдураҳмони Ҷомӣ асарҳои зиёдеро бо забони форсӣ тоҷикӣ эҷод кардааст. дар ғазалҳои тоҷикиаш тахаллуси фониро кор мебурд. ҳар чизеро ки эҷод мекард, пеш аз ҳама ба устодаш пири комил Абдураҳмони Ҷомӣ барои маслиҳату машварат нишон медод. дар навбати худ хонандаи аввалини осори навэҷоди Ҷомӣ ҳам Навоӣ буд. ҳамин тариқ дар натиҷаи ҳамкориҳои ин ду алломаи бузурги ду миллати бароиманд асарҳои бебаҳое арзи ҳастӣ намуданд. он ғояҳое ки дар осори Алишери Навоӣ дарҷ гардиданд, то ин замон қимати волои худро гум накарданд. ин нуқта аз ҷониби нотиқони тадбир низ таъкид гардид. дар тадбир олимони навоишинос паҳлӯҳои гуногуни эҷодиёти адибро баррасӣ карданд. донишҷӯёни факултаи филологияи донишгоҳи давлатии Самарқанд аз эҷодиёти шоир намунаҳо қироат намуданд. Zihi husning zuhuridan tushib har kimga bir savdo, bu savdolar bilakkav nayn bozorida yuz g'avg'o. Seni topmoq vasi mushkuldurur, topmaslik oson, kim erur paydolig'ing pinhon, vali pinhonlig'ing paydo. бахусус баромади саҳнавии ҳунарпешагони театри драмавӣ ба номи Ҳамид Олимҷони шаҳри Самарқанд ба тадбир шукӯҳи хоса бахшид. Samarqand olamning sayqali ko'rki, jannat makon hazrat sohib Qur'on kim poytaxt aylamışdır jumla jahonga. Samarqand mana u Firdavsmonand kent, afsonaviy shahar, najot Qur'oni, valilar maskani, pirlar makoni, olishon binolar, dilkusho bog'lar, tafakkur mevasi, qudrat timsoli. дар охир аз ҷониби ташкилоту муассисаҳои давлатии вилояти Самарқанд ба пояи пайкари Алишер Навоӣ гулчанбарҳои тару тоза гузошта шуда, ба хотираи мутафаккир эҳтиром нишон дода шуд.